ҷангалбонҳои минтақаи Кӯлоб дар соли 2023 аз пистазорҳо чандон ҳосили хуб нагирифтаанд. дар мавсими пистачинӣ онҳо ҳамагӣ 2 тонна писта ҷамъ оварданд, ки назар ба соли 2022 13 тонна камтар будааст. вақти апробатсия гузаронем дар шахсан монеъ аз апробатсияра бевосита мутахассисои агентии хоҷагии ҷангал назди ҳукумати ҷумҳурии Туркистон дар якҷоягӣ мегзарон омадам. мо ҳамагӣ соли 2023 2 тонн писта дар апробатсия гузаронда ҳамеро иҷро кардем. яъне ки ҳосил дилхон нашуд соли 2023. зироатшиносон камҳосилии пистаро ба тағйирёбии иқлим бастагӣ медиҳанд. вазири кишоварзии Тоҷикистон гуфт хокбодҳои зиёд ба писта ва дарахтони дигари мевагӣ дар давраи шукуфтани гули онҳо осеб расондааст. хокбориши ҳамин соли гузашта бинед ки чӣ хел таъсир расонд ба ҳосили писта ва дигар мевагиҳо. ҳамин чиз моҳҳои сентябр октябр 3-4 маротиба мешуд. ҳамин соли 2022-2023 дар мавсим мо ки шумо дар кумитаи ҳифзи муҳити зист ҳам иштирок кардитон, дар кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мо ҳам таъкид кардем, нисбат ба меъёр 3-4 маротиба хокбориш зиёд шуд. ҳосили соли 2022 нархи пистаро то 50-60 сомонӣ паст карда буд. ҳоло нархи 1 кило писта дар бозорҳои Тоҷикистон аз 120 сомон сар мешавад. ҷангалбонон мегӯянд, ки агар пистазорҳои минтақа ҳосили хуб медод, нарх ба ин ҳад боло намерафт. ҳоло дар Тоҷикистон 81 000 гектар пистазори худрӯӣ вуҷуд дорад. 78 000 гектари он дар вилояти Хатлон аст. маълум нест ҳосили писта дар мавсими оянда чӣ қадар хоҳад шуд. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.